Салом алейкум, бародаро. Як сайти нав баромада, JetGram, ки аи мо метавонем пул кор кунем. Вақте ки ба ин сайт медуроем, старта мечиқем, шумо дар автоматӣ 30 рубл мета. Вақте 30 рубл дод, бародаро, бо инҷа ежедневный бонус дорад. Ежедневный бонуса меҷиқем, шуморо ай 10 копек то 3 рубла метавонад битаҳед. Амада ирӯз 1 рубли 52 копек дод. Баъди ежедневный бонуса ҷиқидан, шумо метавонед приглашение друзей, ай партнёрский программа айҷа пул кор кунед. Ҳар одаме ки ҳамин ба ссылкаи шумо медурояд, шумо 5 рубл кор мекунед. Баъд вақте ки бонусҳомонро гирифтем, открыть браузер мекунем. Ҳоло мебинем, чӣ хел сайт кор мекунад. Открыть браузер кардем, открыть мекунем. Ҳоло ирӯз мо пополнить мекунем. Тарзи пополнить карданро ба шумо ёд метам. Боз метавонем, вақте пополнить кардем, бо тарзи выводча шумода ёд метам. Ҳоли ҳамин сайда дурома истай, бародаро. Дуроя, ҳамаша ба шумо ман шурӯъ карда мефаҳмонам, чӣ хел пул кор мекунӣ ай сайт. Бахши, бародаро, камтар интернетам стай, дер загрузка кесай. Ҳамаша мефаҳмонам. Ина вақте дуромад, ина чӣ хел мебинед, ина рангаи бозӣ Lucky Jet я самолётака мепара, ина одамо рубл мондаст. Ина ай Тоҷикистон, ина ай Тоҷикистон, ай ҳама давлатҳо ҳаста, бародаро, пул мемонанд. Мемонӣ, чанде да бигирӣ, ина иш як да парид. 1,52 да парида, ина 29 да парида, бародаро, ҳар хела ина мебинед, одамо мондесиянд. Настоящий бот кор мекунад. Ҳоли ирӯз мо тарзи пополнить карданашам ман шумода ёд метам, тарзи выводшам ёд метам. Пополнитьа меҷиқем. Ина, бародаро, инҷа пополнитаи заказать выплату. Ҳоли мо пополнить мекунем, пополнитьа меҷиқем. Через Юмани кошелёк мебинем, ки, бародаро, 300 рубл мега. Мо 300 рубл дорем, ҳоли ҳамин сайта пополнить мекунем, месанҷем, кор мекунад ҳамин сайт ё не. Загрузка додеса, бинем, бародаро. Ина мебарора, бародаро, ина мо меҷиқем Юмани. Инҷа эмайле ки Юманитон аст, ҳамра мемонед. Шумо метавонед ба Киви кошелёк ҳам пополнить кунед, бар карта ҳам пополнить кунед, бародаро. Ман ба Юмани кошелёк ман дастрасай, ман ба ҳамин Юмани кошелёк ҳоли пополнить мекунам. Загрузка додесай, бародаро, интернетам камтар стай, сабаби ҳамин дер загрузка гирифтест. Ина чӣ хел мебинем, бародаро, баровард. Мега, инам картата бипарто, иҷада меҷиқӣ ба ман, я оплатил. Ҳоли ман ҳамаша мепартом, бо бародаро видеоро давом медиҳем. Ина, бародаро, ман пула гузарондум, ина иҷада меҷиқем, я оплатил. Ҳозир, бародаро, обновитьш мекунем. Сайт обновить мешавад. Зар мекунем. Ку бибинем, пули мо гузашта ё не, бародаро. Мебинем, бародаро. Ина чӣ хеле ки диден, 300 рубл баланси мода омад расид, бародаро. Ҳоли ина мо, бародаро, ҳоли, бародаро, бозӣ мекунем. Чӣ хеле ина ставка ман дайрон кунам. Дайрон накардам, бародаро, икон бирава. Баъд икон ман ставка мемонам. Бозӣ мекунем, ина дар пеши мо мебинем, чӣ хел бозӣ мекунам ин сайт. Ина ставка мемонем. Ҳоли ина мо ставка мемонем, бародаро. Бародаро, интернети ма ҳозир, бародаро, бозӣ мекунем, мебинем ставкаро, бозӣ мекунем, бародаро. Шанс мекор кардем, вывод мекунем, дар пеши худо мо вывод мекунем, бародаро. Ҳоли ҳама савда рафта бинем, ягон зард биравад, ставка, бародаро, камтар ждать кунем. Ҳоли ина дар пеши худо бозӣ мекунем. Чӣ ҳама савда кардем, ягон зард шавад, ставка мемонем, бародаро. Камтар ждать кунем, бародаро. Чӣ хел бозӣ кардан шама шумо ёд метавонед. Вақте хешид хелода, бародаро, ставка намонед. Хел дута зарда пайдо шуд, якта зарда рафт, баъд ӯ сразу монед. Чӣ хеле ки мебинӣ, мегирӣ, меои на тараф, ман мемонам. Бародаро, бисёр ждать накунем, тезда бигирем пултона, бародаро. Ман 30 рубл кор кардем, бародаро. Ҳозир, бародаро, тарзи вывод шама шумо дар шумо метавонем, чӣ хел вывод мешавад. Ма медорем инҷа, выплатить мекунем. Чӣ хеле ки мебинем, Пайер, Сбербанк, Киви, ФК Валет, Юмани Деньги, ҳама иёда вывод карда мешавад. Ман, бародаро, ҳоли Пайермда вывод мекунам. Пайер меҷиқем, инҷода мега бимонем параета, чанд сум вывод мекунӣ, мемонӣ, вывод мекунӣ, бародаро. Ҳоли ман данные ҳои Пайер ман меёрам, мемонам бо видеора, бародаро. Ҳоли мо вывод мекунем, инҷа мемонем номрои Пайеримона, чанд сум вывод мекунем, инҷа мемонем. Ман 50 рубл дар пеши шумо, хай, 100 рубл дар пеши шумо вывод мекунем. Мезгара ё не? Заказать выплату мекунем. Мара мега, ҳоли шумо 30 рубл метавонем вывод карда. Ҳозир, хай, 30 рубл вывод мекунем, мемонем инҷода, 30 рубл мекунем, бародаро. Заказать выплату. Ина, бародаро, чӣ хел мебинем, мега выплата шид, муддат выплачено 28 рубл 50 копеек. Ҳоли бидуроем, бибинем, омад пул ё не. Обновить мекунем, история медроем. Бародаро, чӣ хел мебинем, вывод шид 28 рубл 23 копеек. Чӣ хел мебинем, сайт вывод мекунад. Бидроен, кор кунем, бародаро. Ссылка ша дар поёни видео мемонам. Дар паноҳи худо бошен. Дальше больше, бародаро. Ай бекорида бишинен, ай интернет роҳҳои пулкоркуниро ёд бигирен, ай интернет пул кор кунем, бародаро. Дар паноҳи худо бошен.